бинандаи азиз, тавре мебинед ҳоло мо дар маркази савдои Пайкар қарор дорем, ки тоза таъсис ёфтааст, вале дар як рӯзи қабл аз ин мо дар ин мағоза харидорони зиёдеро дидем ва ин ҳам дар ҳоле ки бархе аз сокинони шаҳр ба ин бовар буданд ки супермаркет ё марказҳои савдо одатан нархош баланд аст ва рӯ меовардан ба бозорҳои шаҳр. Аммо ин бор шоҳид шудем ки марказҳои савдо ҳам серхариданд. ҳоло биравему аз худи харидорон бипурсем ки чаро ба маркази савдо бартарӣ доданд, на ба бозор. Масалан бозор меём аз маркази савдо омадед, барои чи? барое ки шароиташ нағз аст, тоза аст ва инчунин ваяш чӣ гӯям интихоб зиёд аст. Ҳар дафъа аз куҷо бештар харид мекардед? тӯли соли охир аст ки ман фақат дар супермаркет харид. Бозор барои чи намефаҳмед? чунки аст ғавоғав намефаҳмӣ ки чӣ гап шудааст. Аммо масалан мебинем хариди зиёд кардед, нархҳо чӣ хел? нархҳо камакак зиёд, лекин барои шароит, барои чӣ гӯям барои интихоб, барои як одам бари мехарид меарзад. Бештар. яке аз сиёсати асосии мағозаамон ҳамин аст ки мо тамоми нархҳои молҳои ба мардум пешниҳод кардаамон бояд дастрас бошад ба мардуми мо. аз ин сабаб ман метавонам гуфта ки нарху навое ки дар мағозаи мо ҳаст, дар маркази савдои мо ҳаст, аз бозор ҳаст мебошад. ман бештари вақт, так как ҳамин супермаркетҳою мағозаҳои ҳама чӣ дар як ҷо ҳастанд, ин как бы осон айда мебиёед ҳама чӣ дар як ҷо, ай ҳамин аввалуш сар када хайр раҳмат ба ҳамино ки ҳам қадар нархи дастрас кати ҳам хел кушода кадан барои ҳамаи ҳамин душанбеи худмон шаҳрвандои худмон мебиёем ай аввалуш то охириш ҳама чизе ки дар бозор ҳаст инҷа бо нархи дастрас кати и бо ваи нағз свежи, да, типа как там тоза, да, ҳамин нав чизое ки ҳамин свежи ҳама ҳамин чизоша как бы дастрас карда мешавад. бисёртар торт мехаранд, мана печёну мехаранд, об мехаранд, шириниҳо мехаранд, қанд. Серкор шумо имрӯз? Да, нагоед. Масалан нархош чӣ хел? Масалан нархҳо чем бозар арзонтар аз они мо. Масалан тортатон аз чанд то чанд нархаш? Айвай килограммаш вобаста, яктами торти ваямон 80 сомон аст, 50 сомон, 60 сомон, то 120 сомон аст нархаш.